баха. ва алайкум салом бародари азиз. Ака баха, нашот ҳамин одамое ки дар ҳамин ғарибӣ мурдаро мешунаванд ва мегрезанд, як ду се сухан мегуфтед. бародарои азиз, мирдан амри ҳақ ҳай бародарои азиз. гирехтан дар кор нест. мирдаро шунидӣ? биё ҳатман иштирок кун. омада натунистӣ картандашон партов. дастгири якдигар боше бародарои азиз. бародарои азиз, шеро ай дунё рафтанд, авлиё ай дунё рафтанд, бузурго ай дунё рафтанд. мо шумо ҳам меравем бародарои азиз. ба ҷо нашаве. ҳами хели ҳами шерамарди сари давлатмон дилсӯзи якдигар бошем то ки ба ҷо мегаре? ба ҷо нагаре бародарои азиз. ғарибист. дар рӯзаш 4 мирда мешава. мардако авария меғалтанд, ин хел мешава, он хел мешава. бародарои азиз, ба ҷо нагаре. марак шав, марак. шояд ба ин хайрат беҳишт